салом дӯстон, дирӯз дар панҷлигаи беҳтарини Аврупо рӯзи пур аз бозии ҷолиб буд ки ба мо якбора чанд вохӯрии дурахшон ҳадя кард. Пешсафон мавқеи худро мустаҳкам карданд, аутсайдерҳо барои холҳои муҳим мубориза бурданд ва баъзе бозиҳо ҳатто ҷадвалҳои чемпионатро тағйир доданд. Имрӯз дар ин видео мо рӯйдодҳои асосии дирӯзаро баррасӣ мекунем, бозиҳои драмавӣ, лаҳзаҳои калидӣ ва он бозигароне ки қаҳрамони дастҳои худ шуданд. Агар шумо бозиҳои дирӯзаро тамошо накарда бошед ё мехоҳед назари маро дар бораи муҳимтарин бозиҳо бишнавед, пас шумо ба ҷои дуруст омадед. Ҳамчунин агар мехоҳед доимо дар бораи эфири ман дар бораи бозиҳои беҳтарин бохабар шавед ва муҳокимаи мавзӯи гармтарини футболро аз даст надиҳед, ҳатман ба канали телеграми ман ҳамроҳ шавед. Дар он ҷо мо на танҳо фикрҳои худро нақл мекунем, балки бо дигар обуначиён фаъолона суҳбат мекунем. Голҳо, қарорҳои доварон ва тактикаи мураббиёнро муҳокима мекунем. Ссилкаи телеграм каналро шумо дар описиони ин видео пайдо хоҳед кард. ҳамроҳ шавед ва биёед якҷоя аз лаҳзаи беҳтарини футболи аврупоӣ лаззат барем. Арсенал муборизаро барои унвони қаҳрамонӣ идома медиҳад ва бозии навбатӣ бо Вулверхэмптон хеле пуршиддат сурат гирифт. Лондониё бо ҳисоби минималӣ 1-0 пирӯз шуданд, вале бозӣ на танҳо бо натиҷааш, балки бо қарорҳои баҳсбарангези довари асосии Майкл Оливер дар ёд хоҳад монд. Дар дақиқаи 43 футболбози 18-солаи Арсенал Майлз Луис Келли барои як қоидавайронкунии тактикӣ дар назди ҷаримагӯи рақиб корти сурх гирифт. Баъдтар дар дақиқаи 70 мизбонон низ бо як бозингар камтар монданд. Жоао Гомес корти зарди дуюмашро гирифт. Голи ҳалкунанда дар ин вохӯрӣ аз ҷониби муҳофизи Арсенал Рикардо Каляфори дар дақиқаи 74 зада шуд. Ин ғалаба ба канонириҳо имкон медиҳад ки дар ҷадвали лига мавқеи дуюмро нигоҳ доранд, вале аз Ливерпул 6 имтиёз қафо монданашон боқӣ мемонад ки Арсенал як бозӣ бештар гузаронидааст. Аммо диққати асосии ин бозӣ на ба футбол, балки ба ҳаракатҳои довар равона шуд ки миёни мухлисон ва коршиносон баҳсҳои зиёде ба миён овард. Хайр, худатон он ҳолатро дар дақиқаи 43 дидед. Чӣ хел мумкин аст барои чунин қоидавайронкунӣ корти сурх диҳанд? Ин як фоли тактикии оддӣ буд. Ҷазо албатта корти зард, вале корти сурхи мустақим ин як аблаҳист. Ӯ ҳатто дар назди ҷаримагӯи худи рақиб қоидаро вайрон кард, на ин ки дар назди ҷаримагӯи худ. На он ки ҷаҳиши сахт аз қафо ё зарба бо пошнаҳо буд. Ин танҳо як подсечкаи оддӣ буд. Ман зиёда аз 20 сол аст ки футболро тамошо мекунам ва ростӣ барои чунин як ҳолат ягон бор корти сурх доданро надидам. Ҳеҷ гоҳ. Ин қарор танҳо як масхара аст. Оливер дар муқоиса бо Тейлор ва Дин акнун ҳамчун устоди қарорҳои шубҳанок намоён мешавад. Ва ҳоло ВАР чӣ кор кард? Онҳо ҳолатро санҷиданд, вале ба ҷои ислоҳи довар танҳо хатоашро тасдиқ карданд. Ин чӣ гуна аст? Он ҷо дастаи одамон нишастанд, вале ҳатто наметавонанд як қарорро ки аз рӯи адолат аст қабул кунанд. Доварони англисӣ ин як афсона дар ҷаҳони хандаовар аст. Фоли Жоао Гомесро чӣ мегӯем? Хурсандем ки он танҳо корти зарди дуюм буд, на сурхи мустақим, гарчанде ки он лаҳза пур аз сазовори корти сурх буд. Дар натиҷа барои фоли зард корти сурх медиҳанд, вале барои фоли сурх корти зард. Логикаи олӣ. Ва пас аз ин Оливер ҳанӯзам дар АПЛ доварӣ мекунад. Чӣ тавр ӯро ҳанӯз дар ҳайати доварон нигоҳ медоранд? Ин муаммои ҳақиқии таърихи Премер-лигаи Англия аст. Ливерпул мавсими бениҳоят таъсирбахши худро дар АПЛ идома медиҳад. Дар даври 23 дастаи Арне Слот бо ҳисоби боварибахши 4-1 Ипсвичро шикаст дод. Мерсиайдиҳо маҳорати баланди худро нишон доданд ва силсилаи бебохтии худро дар лига то 18 бозӣ дароз карданд. Ҳанӯз дар дақиқаи 11 Доминик Собослай ҳисобро кушод ва дар дақиқаи 35 Муҳаммад Салоҳ бартарии мизбононро дучанд кард. Дар охири нимаи аввал дар дақиқаи 44 Коди Гакпо ҳиссои бозиро ба бузургӣ расонд. Дар нимаи дуюм дар дақиқаи 66 дубл кард. Ягона чизе ки барои Ливерпул лаҳзаи ногувор буд, ин голи эътибории Ҷейкоб Гривс дар дақиқаи 90 буд. Ливерпул 53 хол гирифт ва бо нигоҳ доштани мавқеи пешсафи худ дар ҷадвал бо 6 хол аз ҷои дуюм пештар аст. Бори охир онҳо моҳи сентябр шикаст хӯрда буданд, аммо аз он вақт инҷониб онҳо дар шакли олӣ қарор доранд. 13 ғалаба ва 5 мусовӣ дар чемпионат. Илова бар ин Муҳаммад Салоҳ беҳтарин голзани африқоӣ дар таърихи АПЛ гардид ва аз Терри Анри пеш гузашт. Қудрати мисрӣ воқеан таъссуротбахш аст. Ливерпул боз мухлисонашонро хурсанд кард. Як ғалабаи боварибахш бе ягон асабоният. Тамоман фарқкунанда аз бозии аввал бо Ипсвич. Доминик Собослай ва Муҳаммад Салоҳ аз аввал ба бозӣ суръати баланд доданд ва Коди Гакпо нишон дод ки дар ин мавсим чӣ гуна пешрафти бузург кардааст. Росташ, ман яке аз онҳое будам ки дар мавсими гузашта ӯро танқид мекардам ва фикр мекунам ки он танқидҳо сазовор буданд. Вале он чизе ки ӯ дар ин муддат кард, ин як пешрафти воқеист. Ин на танҳо дар бораи шакли хуби бозӣ аст, балки
ки дар бораи рушди шахсӣ Гакпо ва Гравенбергро ҳоло бо сабаби ҳақиқӣ метавон шогирдони Арне Слот номид. Таъсири ӯ ба ин бозингарон равшан аст. Аммо охири бозӣ каме нохушӣ овард. Голе ки дар дақиқаи охирин сар доданд тамоман нолозим буд. Ин нишон медиҳад ки Ливерпул дар охири бозӣ каме ором шуд. Бале, ин ҳангоми ҳисоби калон зуд мешавад, вале ҳамоно афсусовар аст. Дар мавриди Салоҳ чӣ гуфта метавонем? Ӯ аллакай дар 22 бозии АПЛ 32 хол бо системаи голҷамъи паст дорад. Ин як рақами ғайриоддӣ аст. Беҳтарин голзан, беҳтарин ассистент ва пешсаф дар ҳама нишондиҳандаҳои асосӣ. Пешвои воқеи ин даста. Акнун мо интизори бозии меҳмонӣ бо Борнмут ҳастем. Умедворем ки Ливерпул силсилаи худро идома медиҳад ва боз футболеро дар сатҳи баланд нишон медиҳад. Дар даври 23-уми Премер-лигаи Англия мо як бозии ҷолибро дар варзишгоҳи Этиҳад дидем. Манчестер Сити бар Челси бо ҳисоби 3-1 пирӯз шуд ва ба ҷои чорум дар ҷадвал баромад. Бозӣ бо шок барои шаҳриён оғоз ёфт. Аллакай дар дақиқаи сеюм пас аз хатои дебютанти ҷавон Абдуқодир Ҳусанов Челси ҳисобро боз кард. Нони Мадуе ки аз ин фурсат истифода бурда тӯбро вориди дарвоза кард. Аммо тими Пеп Гвардиола характери худро нишон дод. Пеш аз танаффус Йошко Гвардиола ҳисобро баробар кард. Баъдан Эрлинг Холланд бо зарбаи зебо голи дуюмро зод ва дар дақиқаи 87-ум Фил Фоден нуқтаи охиронро гузошт. Барои Челси ин боз як шикасти ноумедкунанда шуд. Дар 7 бозии охири Премер-лигаи Англия онҳо танҳо як пирӯзӣ ба даст оварданд. Аммо Сити ба ҷамъоварии холҳо идома медиҳад ва нишон медиҳад ки ҳадафҳояш барои чемпионӣ ҳанӯзам ҷиддист. Дар даври оянда онҳоро бозии муҳим бо Арсенал интизор аст. Аз дебюти Абдуқодир Ҳусанов оғоз накардан ғайриимкон аст. Шахс дар тими нав ҳамагӣ як ҳафта аст. Ӯ чанд маротиба бо ҳамдастагонаш машқ карда метавонад? 2 маротиба ё ин ки 3? Маълум аст ки то ҳол бо даста муносибати кори хуби роҳандозӣ нашудааст. Гузашта аз ин ӯ дар кишвари нав бо забони нав ва дар зери фишори сахт қарор дорад. Ба майдон баровардани ӯ дар чунин бозӣ бозам муқобили Челси як таваккали бузург аз ҷониби Гвардиола буд ва ростӣ ин таваккал худашро сафед накард. Аллакай дар дақиқаи сеюм як хатогӣ ва Челси ҳисобро боз мекунад. Аммо барои гунаҳгор кардани Ҳусанов ягон асос вуҷуд надорад. Ӯ ҷавон аст ва дар чунин шароити душвор қарор дорад. Савол ба Пеп аст: чаро ӯро дар маркази муҳофизат ки ҳар хатогӣ метавонад гарон тамом шавад гузошт? Дар чунин мавридҳо ҳар як иштибоҳ фишори зиёдеро ба бозингар бор мекунад. Ман чунин қарорҳои хавфноки Гвардиоларо бо ҷавонон бисёр кам дидам. Аммо агар дар бораи бозӣ гӯем, Сити бори дигар нишон дод ки чаро онҳоро набояд нодида гирифт. Холланд мошин. Чӣ гуна ӯ Роберт Санчезро фиреб дода тӯбро ба дарвоза ворид кард. Ин сатҳи олӣ буд. Ва Фоден ки бо голи худ нуқтаи охиронро гузошт. Дар нимаи дуюми мавсим Сити ҳамеша суръат мегирад ва ин аллакай ба як анъана табдил ёфтааст. Ман ҳайрон намешавам агар онҳо боз ба рақобати ҷиддӣ барои унвони қаҳрамонӣ ворид шаванд. Аммо Челси ноумедкунанда буд. Мадуе ки гол зад, аммо дар умум Санчес хатогии сахт мекунад. Ҷексон сатҳи ҳамлагари клубҳои топро надорад ва даста он бозиро ки аз онҳо интизор аст намоиш намедиҳад. Агар ҳамин тавр идома ёбад, ҳатто барои ҷои дар Лигаи Чемпионҳо ба онҳо лозим мешавад мубориза баранд, на барои унвонҳо. Бозии даври 22-уми Серия А байни Наполи ва Ювентус воқеан як санҷиши сахт барои ҳардуи даста буд. Дар нимаи аввали бозӣ Туриньё тавассути голи дебютии Рандал Коломуани ҳисобро боз карданд. Аммо Наполи таҳти роҳбарии Антонио Конте қувват ва характери худро нишон дод. Аввал Андре Франк зам бо ангиса ҳисобро баробар кард ва баъд аз он Ромелу Лукаку бо задани пеналти ғалабаи комили дасташро таъмин намуд. 2-1. Ин ғалаба имкон дод ки Наполи бо гирифтани 53 хол пешсафи ҷадвали чемпионат боқӣ монад. Дар ҷои дуюм Интер бо 6 хол камтар ва 2 бозии ношуда мавқеъ дорад. Дар ҳамин ҳол Ювентус бо таҷрибаи аввалин бохти худ дар мавсим бо 37 хол дар ҷои панҷум қарор гирифт. Барои Ромелу Лукаку ин бозӣ як рӯйдоди муҳим шуд. Зарбаи ҷазо на танҳо ғалабаи Наполиро таъмин намуд, балки барои худи ӯ 200-умин голаш дар чемпионатҳои пешрафта гардид. Аммо барои сармураббии Ювентус Тиаго Мота ин бозӣ ба таври куллӣ ноумедкунанда буд. Зеро дастаи ӯ аллакай дар 3 бозии охирӣ наметавонад Наполиро мағлуб кунад ва услуби бозии онҳо ҳамоно саволҳои зиёдеро ба вуҷуд меорад. Биёед аз Ювентус оғоз кунем. Ростӣ ман намефаҳмам ки Тиаго Мота ба куҷо мехоҳад бо ин даста расад. Чунин менамояд ки пас аз голи Коломуани дар нимаи аввали бозӣ даста комилан аз фаъолият монд. Гӯё онҳо аз худ метарсиданд. Мота то ҳол монанди як мураббии балони амал мекунад, на роҳбари як клуби сатҳи олии Италия. Вақте ки шумо бар зидди дастаи мисли Наполи бозӣ мекунед, хусусан бо сармураббии ҷиддие ба мисли Антонио Конте, ҳақ надоред ин қадар ором бошед. Ҳоло дар бораи Наполи, ин аз маънои
воқеи ирода ва характери қавӣ. Зан бо ангиса нишон дод ки метавонад бозиро дигар кунад. Голи ӯ дар дақиқаи 57 ба даста умеди нав бахшид. Аммо истораи асосӣ ин Ромелу Лукаку буд. Ин мард боз исбот кард ки ӯ яке аз беҳтарин бозингарон аст. 200 гол дар чемпионатҳои калон ин нишондиҳандаи сатҳи ҷаҳонӣ аст. Ҳангоми иҷро кардани пеналти боварии ӯ бениҳоят қавӣ буд. Дар бораи Антонио Конте бояд гуфт ки ӯ бо ин ғалаба нишон дод ки метавонад ҳам рақибонро таҳти фишор гузорад ва ҳам дасташро барои бозиҳои муҳим омода созад. Ин аввалин ғалабаи ӯ бар Ювентус пас аз 5 бозӣ аст. Аммо барои Ювентус ин мағлубият як сигнали ҷиддӣ аст. Агар онҳо хоҳанд ки дар мавсими оянда барои ҷой дар Лигаи Чемпионҳо мубориза баранд, бояд аз хатогиҳои худ хулоса бароранд. Аммо Наполи дар сатҳи пешсафии худ монда истодааст ва чунин менамояд ки барои қаҳрамонии Серия А омода ҳастанд. Атлетико дар Ла Лига барои қаҳрамонӣ мубориза мебарад, вале дар даври 21 боз холҳои муҳимро аз даст дод. Дар бозии хонагӣ бо Вилареал натиҷа 1-1 шуд. Дар дақиқаи 29 Жерар Морено бо пеналти ҳисобро кушод. Ин пеналти бисёр баҳснок буд. Дар қисми дуюм дар дақиқаи 58 Самуэл Лино ҳисобро баробар кард ва Атлетикоро аз шикаст наҷот дод. Ҳоло Атлетико 45 хол дорад ва дар ҷои дуюм қарор дорад, вале Реал бо 49 хол пешсаф аст. Пеш аз ин бозӣ Атлетико аз Леганес 0-1 мағлуб шуда буд, вале дар бозии аврупоӣ бар Байер 2-1 ғалаба кард. То ин силсила онҳо 15 бозӣ пайдарпай ғалаба карда буданд. Ин рекорди клуб аст. Аммо дар ин бозӣ саволҳои ҷиддӣ ба дуварӣ пайдо шуданд. Натиҷа 1-1 дар хона ин натиҷае нест ки мухлисони Атлетико мехостанд. Ҳамин Самуэл Лино тавонист дасташро наҷот диҳад, вале ҳолати асосии бозӣ он пеналти баҳснок буд. Ростӣ ман фикр мекунам ки ин қарори нодуруст буд. Рейналдо аввал ба тӯб бозӣ кард, баъд аз он тасодуфан пои Мореноро зад, вале довар дарҳол пеналти дод. Судяҳо дар аввал онҳо ба фолҳои сахт зидди Рейналдо беэътиборӣ карданд. Бозингарони Вилареал ду маротиба пайдарпай бо пошнаи бутсашон зарба заданд, вале ҳатто корти зард ҳам нагирифтанд. Аммо вақте ки як ҳолати баҳснок дар ҷаримагоҳи Атлетико шуд, судя фавран пеналти дод. Мушкилот на танҳо дар дуварист. Худи Атлетико ҳам дар ҳайати бозингарон мушкилот дорад. Бозингарони асосӣ мисли Лангле ва Галан он сатҳе нестанд ки дар чунин бозӣ фарқ кунанд. Захираҳо мисли Рейналдо ва Витсел ҳам на он қадар таъсирбахшанд. Солҳои зиёд даста беусул ва бенасли хуб ҷамъ карда шудааст. Бале, пеш аз ин Атлетико 15 ғалабаи пайдарпай кард. Ин воқеан олӣ буд, вале агар чунин бозӣ ва қарори судяҳо идома ёбанд, нигоҳ доштани мавқеи пешсаф дар Ла Лига хеле душвор мешавад. Дар даври 21 Ла Лига Реал Мадрид бо ҳисоби 3-0 бар дастаи Валидолид ғалабаи пурқувват ба даст овард. Қаҳрамони асосии бозӣ Килиан Мбаппе гардид ки хет-трик кард. Дар дақиқаи 30 ӯ бо паси Ҷуд Беллингем ҳисоби бозиро кушод. Дар нимаи дуюм голи дуюмашро зад ва дар дақиқаи 91 бо иҷрои пеналти нуқтаи охиринро дар бозӣ гузошт. Ин ғалаба барои дастаи Карло Анчелоти чорумин пайҳам дар Ла Лига гардид. Ҳоло Реал пешсафии худро дар ҷадвали чемпионат мустаҳкам намуда аз Атлетико бо 4 имтиёз пеш гузашт. Валидолид бошад дар ҷои охирини ҷадвал боқӣ мемонад. Барои Мбаппе ин аввалин хет-трикаш дар ҳайати Реал буд. Ин натиҷа ӯро ба Роберт Левандовски пешсафи ҷадвали нишонзанҳои Ла Лига аст наздиктар кард. Ҳоло дар ҳисоби ҳамлагари фаронсавӣ 15 гол мавҷуд аст, танҳо якто камтар аз нишонзани Барселона. Рости гап, имрӯз Реал бо услуби хоси худ бозӣ кард, тӯбро назорат намуд, лаҳзаҳои хуб офарид ва онҳоро бо боварӣ ба анҷом расонд. Килиан Мбаппе албатта қаҳрамони майдон буд. Ба голи аввали ӯ нигаред. Паси Ҷуд Беллингем аъло буд, аммо суръат ва қарори Мбаппе ин сатҳи олӣ аст. Голҳои дуюм ва сеюм воқеан намоиши маҳорат, хусусан пеналти дар охири бозӣ ки як қисми услуби шахсии ӯст. Бо омадани Мбаппе Реал дар ҳамла бозам қавитар гардид. Ҳоло на танҳо барои ҷомҳо, балки барои унвони нишонзани беҳтарини Ла Лига мубориза мебарад. Дар рақобат бо Левандовски ман фикр мекунам ки ӯ имкони хуб барои пеш гузаштан дорад, агар ҳамин гуна идома диҳад. Аммо дар мавриди дастаи Реал бояд гуфт ки онҳо бояд ин суръатро нигоҳ доранд. Пешсафӣ дар чемпионат ин албатта хуб аст, аммо пеш аз онҳо бозиҳои сахти Лигаи Чемпионҳо ҳастанд. Реал ҳамеша аз бозингаронаш ҳадди аксарро талаб мекунад ва имрӯз онҳо он ҳадди аксарро нишон додаанд. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров хайбордорум дар паноҳи Аллоҳ.